Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ, мардими ютуб, ҳама каса созен хубен. Ирӯз 3 ноябри соли 2024, ноябрам тамом шуд. Бачаҳои азиз, шумо дар канали Саудо ТВ ҳастен. Навора бо диққат тамошо кунен. Обши 12 дуна эълон, 12-13 эълон аз бағри шумо. барои реклама муроҷиат бикунен. Замин, мошин, хона, чизе бошад дар WhatsApp мо рӯй кунен. Навори баъдна реклама када фурӯшта мегузорем. Ирӯза наворда ҳастай. Якта Мерседес зайчик рӯй кадан, камази фурӯшӣ рӯй кадан, осёби фурӯшӣ рӯй кадан, баъдан оҳанхароро эълон кардем. ҳай грузопировски ҳастай. Дар ноҳияи Вахш, бачаҳои азиз, якта замини фурӯшӣ, дута хонаи фурӯшӣ ҳастай. баъдан дар Ваҳдат хонаи заминӣ, дар шаҳри Бохтар хонаи заминӣ. хоб дар Бохтар ирӯза наворда бисёртар ҳастай, аз дохили Душанбе ҳам ҳастай. Хулас навора то охир тамошо кунен. Наворда лайк занен, дар канал подписатсия кунен. Ана мо навора сар мекунем. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз уми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи корӣ доранд, ҳамроҳшон кор кардем. бардор азиз, мақсад ба дили пир аз уми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бачаҳои азиз, марҳамат бародаро, як хонаи фурӯшӣ бидай дар шаҳраки Шарора домои Домлоҷонов. уҷа бисёри одамо шаҳраки Шарора медонанд бародаро. ана як хонаи фурӯшӣ бидай, ана масоҳати квадрат 90 квадрат бидай бародаро. масоҳати хона 90 квадрат бидай. ана ду хонага, як хонаи калон, як хона спални бародаро. ҳуҷҷат хона ҳамаш 100% мега. баъд дили пир бародаро занг занӣ. нигоҳ кунед, даромадам мақсад калидори дароз мебошад. якм дар ҳоҷатхона мебошад, дуюмаш ҳамом мебошад. марҳамат мерем. аз тараф дасти рост бародаро як хонаи 5 бассейнӣ мебошад, ки меҳмонхона гӯем, хато намекунем. ана вай трезае ки метавад бародаро кати дар уҷа балкон мебошад. марҳамат, хонаи дуюм спални. ана ин хонача камтарак калонтарак, ана 5 бассе мебошад. анинҷа газхона мебошад бародаро. марҳамат, тамошо кунед. кафелзадагӣ тайёр. инҷа балкон, як кат дора, гуфтигапо як паласча мепарде, чойхӯрак. инҷа як тайдига хеле кладовча кадагӣ. ду балкон дорад хона бародаро. масоҳати хона квадрат 90 квадрати тоза мебошад бародаро. марҳамат, ҳамин хонара дар сурат чӣ хеле дидед, ҳамин хел харидорӣ мекунед. нашод документ ягон чи результат, ана нашод документиш бародаро, ягон чи тахфиси накашед, документаш ҳамаш 100% мебошад. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, хонаи фурӯшӣ ҳастай, ки дар ноҳияи Қумсангир Ҷайҳун, диҳаи 4 Далинда қарор доштааст. се хона 11 сотих масоҳат, ки бо нархи 110 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp шонда метавонед занг занед, маслиҳат карда бигирен. хоб мега ки об све дора, заминиш боғӣ мевадор, гирдаш дарахт дора. сохтани хонара 1 сол шид, ҳуҷҷат надора. гуфтамонем фақат дар номаш мекунем, медороя зиндагӣ мекуна. мақсад ягон камбудӣ намешавад. аз бозор то хонара мега 10 сума раҳай, мактаб, медпункт, магазин ҳамаш наздикай. фақат гирдша маҳкам мекунен, тамом. дӯстон, кадомида дар кор боша, агар ина ҳамроҳи соҳибхона маслиҳат кунен, маъқул боша бигиренша. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Мерседес зайчик рӯй кадан, ки дар шаҳри Душанбе, солаш 2004, объёмаш ДВД, коробка механика, бензин плюс газ. нарх 45 000 сомон бо арзон мешавад. рақамҳои дастӣ 1348. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка ходовой 100% алиша мешавад. ба ягон мошин дига боша алиш мекунем. дӯстон, марҳамат, занг бизанен, маслиҳат кунен. дар канали Саудо ТВ пештар мошин навор карда мешавад. отделни ҳозир системаи мошинҳода нестем. як таним тароӣ мекунанд.
фақат дар байни хонаҳоимонем бачаҳо азиз. Лайкҳоро бизанен, чанд қа метонен дастгирӣ кунен аз души дастгирии шумо пешравӣ кори мо. Мегзарем ба чорумин камази фурӯшӣ. Камази фурӯшӣ ва алиши аст дӯстон азиз, дар шаҳри Душанбе, солаш 1989. Механика, толка бензин, нархш 80,000 сомонӣ. Рақамҳои WhatsApp шонда метонен ҳозир занг занен. мега камаз дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ба замин алиш карда ҳам мешавад ё ба хона ҳам боша алиш мекунем. Агар ки хонатон мақсад қимат боша, болои сум метем. Дӯстони азиз, акҳои азиз, апашкои азиз, мақсад наворои Саудо ТВ-ра беэътиборӣ накунен. Чизе ки рӯӣ мекунанд, чизе ки мегем, ино ҳақиқат доранд дӯстон. Кадометон нияти алиш кардан дорен, ҳамроҳи соҳибхона, ҳамроҳи соҳиби камаз масиҳат кунед. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, ами территорияда боша мега хона алиш мекунем. Мегзарем ба панҷумин замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ роӣ карданд, ки дар ноҳияи Вахш, деҳаи Бустон, ҷамоати 20-солагии Истиқлолият қарор дорад. Ана ҳамин замине ки мебинен бояд дарҳол савдо карда шавад. Обши масоҳати замин бачакҳои азиз 20 сотих замин дорад. Метонен масиҳат кунен ҳамроҳи соҳибхона 150,000 мега, рақамҳои дастӣ 12 ёки WhatsApp-шон 5035 ҳозир метонен аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. Касоне ки хоҳиш карден замин навор кунен, замин монен, мақсади гап ҳамеша роҳимон кардан, пешниҳоди шумо гардонем дӯстони азиз. Мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ астае, ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Вахш, деҳаи Бустон. Ишам аями бародар монай. Деҳаи Бустон, ноҳияи Вахш, ҷамоати 20-солагии Истиқлолият. 15 сотих замин масоҳат, 4 дар хона кардагӣ, ки бо нархи 250,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Касоне ки мехаранд, дар рақамҳои 12 ёки WhatsApp-шон 5035 аз думи канали мо занг занед. Ин ҳамин хона дӯстон, маълумоти бештар гуфтиянд, ки ҳамроҳи соҳибхона дар WhatsApp ёки дар рақамҳои дастӣ метавонед дӯстон занг бизанен. боз соҳибхона шумода маълумоти пурраша мерасонад. Эълона нигоҳ кунем бачаҳои азиз, тамошо кунем эълона. оҳан мехарем бачако, оҳан килош 2 то 3 сомонӣ, коробка аз 1 сум 30 дирам то 1 сум 80 дирам, коғази сафед 2 то 4 сум мехарем, кондисионер 300 то 600 сум мехарем, зил газ 53 то 12,000 сум, камаз мошини калони майда мехарем, караоти дар тиреза мехарем, холодильник аз 200 то 700 сомонӣ, тунка 1 сум, алюминий 7 то 13 сомонӣ, мед ай 60 сум сар мешавад, аккумулятор мошин мехарем мега килош 4 сомонӣ. Тамоми чизи кӯҳна мехарем, дар WhatsApp нависен, салафан 3-4 сомонӣ. Маълумоти пурра бо WhatsApp. Бачако поделиться кунен, касоне ки оҳан дорад занг занен масъалат кунен, мегира бача азиз. Мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ астае, ки боз амо акай дар ноҳияи Вахш, деҳаи Бустон, ҷамоати 20-солагии Истиқлолият 10 сотих замин масоҳат дорад. Мақсад ҳамеша нагуфтанд, ки чанд дар хона ҳай, пурсидем, ответ надоданд. Бания ошхона дорад 250,000 сум нархаш. Рақамҳои 12 дастӣ 5035 WhatsApp шуна метонен занг бизанен. Аз вид маълумаи хона асонзур, каравот мондагӣ, ҳавлӣ. хоб ин ҳамин ҳолат агар род дорад, иҷода време ки ошхона анҷомхона может кухни бания боша. Агар хоб хулоси гап дӯстон азиз, ҳамроҳи соҳибхона метонен масиҳат кунен. Чанд қа метонен лайк бизанен, подписатсия кунен, ад души дастгира фурӯмӯш накунен. Мегзарем ба ҳаштумин осиёби фурӯшӣ. Даже осиёбам роҳимон кардам, медонем бачаҳои азиз. Осиёбҳои фурӯшӣ астае, ки 3 то осиёб дорад. Диташ осиёби ордай, як дона боша осиёби ҷувори Макка. Моторошон ҳамаш мега 100%. хоб дита осиёби орд нархошон 32,000, нархи осиёби ҷувори Макка боша агар 23,000 сомонӣ. обши нархошон боша 87,000 сомонӣ меган. Дар WhatsApp-шон ҳозир занг бизанен. бачако даже дар ҳамин Саудо ТВ бовар карда осиёбам роҳӣ кардан, дига чӣ кор кунем? Чанд қа метонен дастгирӣ, нашоти осиёб ҳамроҳи соҳиби ҳамин осиёб масиҳат карда бигирен. аки хелаки сирош нагуфтан савдош мекунем, ба ҳам хотир эълон да мондиян. ин ҳамин осиёб мебинен, бояд чӣ кор кунанд? фурӯшанша, савдош бикунанд. моторошон 100% ҳай.
мақсади гап опши 3 дона осиёб дора, 2 та ордӣ, 1 та ҷувори Макка. маълумоти пурра рақамҳои 4470 занг занед. мегзарем ба 9-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната хона 6 сотиқ замин масоҳат маҳаллаи 20-умда қарор дорад. Конибодомдай, шаҳри Конибодомай, ноҳияи Конибодомай. ҳамеша бачаҳо азиз дар комментария нависен ки мужид мо хато кардем. 150,000 сомонӣ нархи ҳамин хона. ватсапшон 91 19 метавонен масоҳат бигирен занг задам. ҳавли истиқоматӣ дорои 6 сотиқ замин масоҳат, 2 дар хона, ҳамом дорад, ҳавзи оби нӯшокиам дорад, танур, гараҷ, шароити зист хулас ҳастай. ҳавлӣ дар маҳаллаи 20-ум қарор дорад ки бо нархи 150,000 сомонӣ мо савдош мекунем. дӯстони азиз, ҳамроҳи соҳибхона худотон бо маслиҳат карда маъқул кишид бигирен. дар комментария ҳатман нависен аз куҷо то чанд сомона хона набор кунем. хулас нависен. мегзарем ба 10-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қабул кардем ки 4 ҳуҷра 10 сотиқ масоҳати замин. ин хона дар ноҳияи Ёвонай, деҳаи Қайнамада қарор дорад. инами проекта бинен чӣ хел фасонҳо, ин тараф дарахтҳо, ҳавлӣ, хона фасон, ошхона, анҷомхонау тарафта барак, ҳавлиш беҳад, калони фасони хушрӯ. мақсад мада ганда маъқулши не ки сум надорум ки бигирем бачаҳо азиз. ассалому алайкум мардуми хонахар мегам. хонам дар ноҳияи Ёвонай, дар деҳаи Қайнама ҳай. масоҳати умумии хонам бошад 10 сотиқ замина ташкил метавад. 4 дар хона, падвал, ҳоҷатхона, баня, ошхона, ҳамаш шароитош ҳастай. зурай об дар ҳавлӣ ҳаст, пеши мактаб, масҷид, ҷои хитона. мақсад беҳтарин мекунен, медрои зиндагӣ мекунем. касе ки мехарад дӯстон, ина ҳам хеле маълумото худотон бо занг бизанен, маслиҳат карда бигирен. 220,000 мега бо савдои хубам мекунам. аз уми канали мо ҳамин акада ҳозир занг занем бачаҳо азиз. мегзарем ба 11-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дукомната 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чойникудида, ҷойникудӣ буд, чойникудӣ буд, хулос ҳамҷода қарор доштааст. шаҳри Ваҳдат ки бо нархи 160,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳои WhatsApp 1992 ахираш. хона дар ҳолати хуб қарор дорад мега. медрои зиндагиро сар мекунӣ. маълумоти бештар бо WhatsApp 1992 905 мегафон қатъи сар мешавад. дӯстон, худотон маслиҳат карда бигирен. лайкҳоро заден. чандим лайка шумо заден акаҷоно, ҳатман дар комментария нависен. баъдан подписатсия кунен. ҳами хона нахаренам дӯстони азиз, подписатсия кунен. ин подписатсияи шумо гарани важное мода медонен. баъд комментариё беҳтарин. хулас ҳами меҳнатҳои Сауду ТВ-ра чанд метонен қадрдонӣ кардана фуромӯш накунен дӯстон. мегзарем ба 12-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 ҳуҷра 4 сотиқ шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, Лесхоз, Горгазда қарор дорад. дар ҳавли Качайка. ина ремонти пушти хона, ана дарои тахтагӣ, тирезаҳои пластикӣ, ана уҷада электроскутера мондагӣ дӯстон азиз ки бо нархи 240,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҷои об ҳастай, уҷада зиндагӣ шоҳона. ватсапшон 337 ҳозир метавонен дӯстон занг бизанен, боз маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин хона дӯстон бигирен. мега ки 3 хона 4 сотиқ шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, Лесхоз, Горгаз 240 та. дӯстон, чизе ки роӣ кардан, чизе ки хоҳиш карден, чизе ки ёфтем, ҳамаша навордон кардем. мақсад дигар чизе набояд реклама кунем. ҳама каса як бор дига подписатсия кунен. чизе дорен дӯстони азиз, мода роӣ кунем. номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафаре ки хонаҳотонро аренда меспорен,
бародаре ки заминшон дар кураи дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp наисонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. Лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед инсон азиз.